соли 2019 масири Душанбе, Москва. рӯзи сеюм аст ки бачаҳо дар сафаранд. барои хаста нашудан онҳо фориғ аз доираанавозиву сурудхонии ҳамсафари аҷибашон Абдуҷамол Қосимов ба ҳар гуна бозиҳо машғул мешаванд. соат 25 дакам 5 дар молам як бози хуби ихтироъ кардан. حیوانات گرفتن در پیشانی همون نام نویسیده است و باید موینه اگدت کنیم. آغاز کردیم بازی. онҳо калимаҳои пешонаи якдигарро хуб хондан метавонанд, лекин оё он чизе ки тақдир барои як моҳи дигар дар пешонаашон навистааст медонанд ё не? ман медонам. ҳеҷ гап не. барои фаҳмидан ҳоло фурсат хеле зиёд аст, аммо Кароматулло Қурбонов аз ҳоло мушкилиҳои дар пеш истодаро тасаввур кардаву худро барои нақш омода менамояд. дар фикри ман танҳо дар бораи муҳоҷирон фикрам ҳастад. фақат ки онҳо чӣ гуна ҳаёт мебаранд, яъне ки онҳоро чӣ дар он тараф интизорае, масалан муҳоҷирое ки бори аввал мераванд, онҳо дар онҷо чӣ кор мекунанд, ки онҳо як нишоз мегиранд. ман танҳо фикрам дар ҳамин аст, чунки ман худамро на ин ки ҳамчун корманди конституция, балки ҳамчун муҳоҷир фикр карда истодам айни ҳол. Если ты не бьешь, это твоя проблема. Кайтраман чикор даром? Минай, дар ин 10 соат бояд 8 саҳнаи филмро мезадем. ҳамин тавр пас аз 3 рӯзи сафар санаи 14 октябри соли 2019 филмофарони лоиҳаи аз миллион яке ба шаҳри Москва ворид шуданд. мувофиқи хатти сюжет дар шаҳрҳои гуногуни Россия воқеаҳои солҳои 90-уми филм бояд сабт шаванд. аз ин рӯ барои тайяргарони филм маконҳое лозим буданд ки ба соли рӯйдоди воқеа мутобиқ бошанд. дар натиҷа собиқ институти кӯҳшиносӣ ва металлургӣ воқеъ дар шаҳри Люберцы, вилояти Москав ва шаҳри Тула макони сабти аксар саҳнаҳои филм интихоб гардиданд ки фазои ҳарду ба солҳои рӯйдоди воқеа мувофиқанд. санаи 15 октябри соли 2019 дар кӯчаву роҳҳои зеризаминии шаҳри Тула наворбардории аксар саҳнаҳои филм шурӯъ гардид. аммо мувофиқи қисса ин саҳнаҳо бояд дар ҳудуди шаҳри Москва сабт мешуданд, лекин бо шарофати монандии шаҳрҳо ин тағйиротро бинанда дар экран пай намебарад. сабт дар Тула мисоли гарм кардани бадан буд, яъне кор акнун сар мешавад. инро филмофарони мо пас аз гуфтушунид бо масъулини синамои Россия ва шинос шудан бо шарту имкониятҳои сабт дар ин кишвар хубтар дарк намуданд. дар ин нишаст масъала интихоби маконҳои сабт ва ба иҷора гирифтани онҳо, харидории сару либоси мутобиқ ба давру замон, даъвати ҳунармандони саршиноси рус, пардоз, реквизит, ҷалби дигар мутахассисон аз ҳисоби филмофарони рус, ташкили иштирокчиёни саҳнаҳои умумӣ ва 1001 майда-чӯйдаи дигар ба миён гузошта шуд ки ҳамаи ин барои тими камтаҷрибаи сухтсинамо мисли бардоштани кӯҳ болои китф буд. дар Москав ягон нафар ноқил намедиҳад, ту бояд дижоки худата барӣ. дар Москав ягон дар ҳуҷраҳои кӯчаҳо ҳунармандои ҷо карда намешавад, ту бояд костюм ваген, грим ваген, туалет, ҳатто туалет ҳоҷатхонае ту бояд қатид барӣ. яъне тартибу интизоми майдони навори Москав талаботи худашо дорад.
бештари маконҳои сабт садҳо километр дуртар аз шаҳри москва қарор доштанд. аз ин рӯ гурӯҳи эҷоди филмро лозим меомад ҳар рӯз бо бору буғчаи худ роҳи зиёдро тай намуда ба маконҳои лозима расанд. санаи 17 октябри соли 2019 бошад. макони дигари сабт меҳмонхонаи грин воқеъ дар кӯчаи фёдорова 19 шаҳри подолск интихоб гардид. масъулин меҳмонхонаро барои як рӯз ба иҷора гирифта бо ҷалби ҳунармандони саҳнаҳои умумӣ ва асосӣ наворҳои лозимаро сабт намуданд. ҳунармандони эпизодӣ бошад аз фароҳам омадани чунин имконият хеле шод буданд. Это очень классно, это Очень интересно. новый опыт, общение с новыми людьми, знакомства новые, это прям очень круто. Это Если вас пригласят в Таджикистан, вы поедете? Да, конечно. сабти саҳнаҳо дар москва барои масъулини ин лоиҳа хеле мушкил буданд, зеро ҳар сонияву дақиқа арзиши баланд дошт ва онҳоро мебоист бе истироҳату танаффус кор кунанд. ҳатто ҳолатҳое мешуданд ки бачаҳо росто дар майдони сабт тановул менамуданд, лекин ин онҳоро боз намедошт. далели ин гуфтаҳо меҳнату талошҳои филмофарон дар яке аз калонтарин майдони сабти филм буд, аниқтараш наворбардорӣ дар амборҳои ширкати Fruit City Москва. чунин локатсияро ба иҷора гирифтан кори осон ва пули кам нест. аз ин рӯ мебоист тамоми саҳнаҳои марбут ба ин ҷо давоми 2 рӯз сабт шаванд. мувофиқи қисса Саидмурод Давлатов таи чанд вақт мисли садҳо ҳамватани дигараш ба боркашӣ машғул шуда мушкилиҳои зиёд ва рӯзҳои сахту сангинро пушти сар мекунад. барои Кароматулло Қурбонов иҷрокунандаи нақши ҷавонии Саидмурод Давлатов бошад, нишон додани ҳамаи ин дар назди камера ба таври воқеӣ бе истифодаи дублёр кори саҳлу сода набуд. аммо ҳузури муҳоҷирони ҳамватан дар майдони сабт рӯҳан ӯро барои нақш омода менамуд. Як гап среда сильнее, чем сила воля. Ине ки муҳит ба ту таъсири хуб мерасонад. муҳити онҳо, ман вақте ки дар муҳити онҳо будам, ҳамун муҳит барои ман таъсир мекард ва ман ҳамин нақша осонтар барои ман бозӣ кардан осон буд. хоб якеаш мегуфт аз хушбахтиаш, аз бурдбориҳояш дар ҳамон ҷо дар суҳбат, якеаш мегуфт аз нокомиҳояш, якеаш аз азобҳое ки масалан вая масалан барои ҳуҷҷатҳояш барои масалан медавонанд, ҳар якташ аз ҳаёти худаш қисса мекард. баъзеаш хурсанд буд аз он ки ҳаёти хубро дар он ҷо пайдо кардам ва баъзеаш аз чашмаш ашк ҷорӣ мешуд барои он ки ҳаёти безеба дар он ҷо сипарӣ мекард, дур аз падару модар, дур аз дигар. майдони сабти филми аз миллион якеро бо техникаву таҷҳизоти филмофарӣ, қувваи барқ, сару либос, нуқтаи пардоз ва дигар ҷузъиёти муҳим ширкати Кинопроми Москва ки тавассути шартнома ҷалб гардида буд таъмин мекард. бинобар сабаби мутаносибан кор кардани амборҳои Fruit City тайягаронро мебоист ҳамагӣ дар 2 рӯз саҳнаҳои даркориро сабт намоянд. барои ҳамин аз субҳ то шом бачаҳо бетанаффус кор мекарданд. Ребята быстро адаптируются и быстро вникают. То есть первые дни съемки проходили достаточно, можно сказать, сложно, но сейчас уже как бы ребята адаптировались и ведут себя уже более свободно, раскрепощенно начали работать. В частности, и режиссер начал больше понимать, то есть как бы видеть, где нужно добавить сил, где нужно убавить энергии, то есть как бы это очень важно, конечно. Но это адаптация, она так или иначе свое дело делает. қариб дар ҳар як макони сабт ба ҳайати ҳунармандони филм нафарони нав аз ҳисоби ситораҳои машҳури синамои рус ҷалб мегардиданд. аз ҷумла барои иҷрои нақшҳои маъмури бозор ва мудири амбор Александр Елизарев ва Виталий Лясников даъват гардиданд ки барои ҳарду ин аввалин ҳамкорӣ бо синамогарони тоҷик аст. Ну, сняли сейчас эпизод, сняли, видите, в таких условиях, где вот люди еще работают, это сложно все снимать. То есть быстро, динамично, мобильно все сняли, мне все понравилось. Со мной поработал очень сильно, очень плотно девушка ваша, которая делает визаж, тут макияж, то есть даже мне... Грим, да? Ну, да, грим, бороду мне подстригла, то есть художник по костюмам, все работают, все в деле, все спрашивают, что, как, что необходимо, то есть, ну, удивительно, в общем-то, я доволен съемкой. 44-4, 1-34. Начали! Нур! Ау!
Я говорил тебе, грузчик нужен. Ну да. Так забирай. Спасибо. Иди работай. Тут 10 кило помидор. Холодильник. А картошки потом вот сюда. Ты понял? Давай. Вот у меня небольшая роль, но в целом, мне кажется, это очень профессионально. На высоком уровне все вот, по своему опыту могу сказать, что я думаю, все получится. Куда иди? шӯҳратшоҳ раҳматуллоев дар ин лоиҳа ба сифати ёвари коргардон доир ба интихоби ҳунармандон кор мекунад, аммо ӯро дар яке аз нақшҳои лаҳзавӣ низ дидан мумкин аст. Мавсуф дар ин қисмати филм нақши ҷавони тоҷикеро иҷро менамояд, ки бо шарофати ӯ Саидмурод Давлатов ба кор қабул мешавад. Завтра в 7 будь здесь. Без опоздания. Я благодарен судьбе, что я попал на этот проект и надеюсь, что этот фильм даст резонанс. И очень надеюсь, что этот фильм посмотрят многие наши зрители, не только в Таджикистане, но и в Узбекистане, Кыргызстане, Казахстане, и в России, естественно. шӯҳратшоҳ раҳматуллоев аввалин нафаре аз ҳайати кории филм нест, ки дар майдони сабт ҳунарнамоӣ мекунад. Расоми либос Нигина Раҷабованро низ дар яке аз нақшҳо дидан мумкин аст. Аниқтараш дар нақши муҳоҷирзани тоҷик Мунаввара. На танҳо дар сабти ин саҳна, балки дар тамоми рафти филм ба хурдтарин ҷузъиёт диққати ҷиддӣ дода мешуд. масъулони реквизит бошад кӯшиш менамуданд то бинанда дар экран ҳама чиро ба таври воқеӣ бубинад, аз ҷумла шӯрбои тоҷиконаро, ки пас аз сабти саҳнаҳо хӯроки нисфирӯзии таҳиягарон мешуд. дар баробари ин Нигина Раҷабова вазифаи аслии хешро бечуну чаро иҷро менамуд. новобаста ба он ки ӯ хасташавии худро аз ҳама пинҳон мекард, аммо инро дар навор ба хубӣ дидан мумкин аст. коргардони филм Муҳиддини Музаффар имрӯз қоил аст, ки саҳми расоми либос дар таҳияи ин лоиҳа қиёснокарданист ва талошу заҳмати Нигина Раҷабова аз пеши чашмонаш ҳеҷ гоҳ дур намешавад. ин 4 давра либосоша таъмин кардан хеле кори мушкил буд. Барои апаи Нигина хеле вазнин буд ин кор, барои он ки як дута ёрдамчи ҳамеша дар бараш ҳам надоштам. инам камтаҷрибагии мо бозам сари таҷриба меояд. вақте саҳнаҳои умумӣ, саҳнаҳои давраҳои гуногун дар филмат мешавад, ҳатман гузашта аз як рассоми либос дар бари ӯ 2 ёрдамчиаш бояд мешуд. муаллима ҳатто шабҳо хоб рафтан ва вақташон намешуд. ин либосое ки имрӯз масалан ҳунарманд гирифта дар саҳна пӯшидасту ифлос кардааст, ва бояд омад шушт, тоза кард, тайёр кард барои пагоҳ, овехт баъд хоб кард. яъне ҳама хоб мерафт, муаллима то саҳара либос тоза мекарданду либос утюг мекарданд, ки барои пагоҳ қаҳрамон белибос намонад. сабти саҳнаҳо дар амборҳои ширкати тақсимкунии молу маҳсулоти кишоварзии Fruit City ба санаҳои 19-20 октябри соли 2019 рост омад. рӯзи дуввум дар ин ҷо сабти саҳнаи фирори муҳоҷирон аз полисҳои рус сурат гирифт, ки миёни онҳо қаҳрамони мо низ иштирок дошт. маҳз дар сабти ҳамин ҳолати филм Кароматулло Қурбонов зарбаи ҷиддӣ бардошт ва ӯ дарк намуд, ки нони актёриро хӯрдан кори осон нест. дар ҳамун саҳна вақте ки ман аз болои ҳамин сетка мепарам, аз болои якта дарвоза аст мепарам, дар ҳамунҷа пои ман як сетка симӣ буд, пои ман лат хӯрду харошид, хун омад. вақте ки ман баъде аз унҷа фуромадам, бояд давоми саҳна буд, ки давида мерафтӣ, болои девол мепардӣ, аз болои девол бояд малиса то меқапи та мепартофт ва ҳамунҷа ҳам дар кадр омадаги аст. вақте ки аз болои девол партофтан ман сарам зарб ёфт. ва вақте ки нигоҳ кунед, вақте ки пои ман хун омад,
режиссер фикраша дигар карду бо ҳаваи як саҳнаи дигар гирифт. нақши полисоро дар ин саҳна ду нафар аз ҳунармандони театру синамои Россия Игорь Сотников ва Максим Калидов иҷро намуданд. барои Максим Калидов даъвати нақшофарӣ дар ин лоиҳа ғайри чашмдош сурат гирифт. ин ҳам дар ҳоле ки ӯ иҷрои нақши полисоро дӯст намедошт. Впечатление получил незабываемое от съемок в фильме. Мне очень понравилась команда, с которой работали. Плюс я недавно прочитал книгу того, про кого мы снимаем. Давлатов Саидмурод. Мне очень понравилась тоже книга. И как раз меня еще позвали сниматься в этом фильме. Я не смог отказаться. барои оне ки омадан ва таъқиби полисо воқеӣ ба назар расад, тайягарон дар сабти ин саҳна аз автомобили тамғаи Вилюс истифода бурданд ки намои онро махсус барои ин саҳна оро доданд. мувофиқи қисса пас аз дастгир кардани қаҳрамони асосӣ ӯро ба полисхона мебаранд, аммо дар асл ин саҳнаҳоро на дар Россия, балки дар Тоҷикистон, аниқтараш дар шаҳри Бустони вилояти Суғд рӯйнавор оварданд. утоқи полис бошад бо заҳмати ороишгарони саҳна ба мавзӯъ мутобиқ карда шуд. барои ҳамин мо дар ҳафти филм пайд намебарем ки ин қисмат моҳи қабл сабт шудааст. ҳамчунин ҳунармандони мо низ чунон моҳирона нақшофарӣ намуданд ки аслан касе ба ин шубҳа намекунад. барои иҷрои нақшҳо дар ин саҳна кормандони театри русии драмавӣ ба номи Владимир Маяковский, Вадим Чумаченко ва Олег Рассиян интихоб шуданд. дар фарқ аз Вадим Чумаченко, Олег Рассияни боре дар синамо нақш наофаридааст, яъне ин аввалин имтиҳони ӯ дар майдони сабти филм аст. Иди сюда. Мне сюда. Хорошо, что предоставилась такая возможность. Думаю, что каждый бы не упустил такую возможность попробовать себя в фильме. Ну, мне все нравится. Не ожидал столько эмоций, столько впечатлений. Надеюсь, буду стараться, чтобы у меня все получилось. барои Кароматулло Қурбонов ин аввалин қадами қаҳрамонаш ба истиқболи моҷароҳои ғарибист. ҳарчанд ки ин ҳанӯз оғози кор аст, аммо ба назари ӯ иҷрои нақш дар ин саҳна барояш хеле мушкил буд. برای که در این صحنه هم عدای روحی، یعنی که هم تاثیرات روحی و هم تاثیرات جسمانی میگیرم. برای این برای من دشواره، برای من که گویا نو کسبم در این ساحه، برای من خیلی دشواره این نقشه بازیدن به همین خاطر. бармегардем ба Россия. ҳамин тавр наворбардорӣ дар Фруит Сити аз субҳи содиқ то шом идома ёфта, гурӯҳи корӣ давоми 2 рӯзи баъдӣ фориғ аз майдони сабт нақшаҳои минбадаро тарҳрезӣ менамуданд, зеро майдони сабти дигар бозори Преображенский шаҳри Москва буд. бозори мазкур соли 1932 таъсис ёфта яке аз қадимтарин бозорҳои шаҳри Москва ба ҳисоб меравад. мувофиқи қисса қаҳрамони асосии филм Саидмурод Давлатов солҳои 96 дар ин ҷо ба тиҷорати хурд шурӯъ намуда бо меҳнати ҳалолу софтилона то ба вазифаи администратор мерасад. сабти саҳнаҳо дар ин макон ба санаҳои 22-23 октябри соли 2019 рост омаданд. 22 октябр тамоми гурӯҳ шурӯъ аз филмофарони Россия то дастаи Суғд синамо бо техникаву таҷҳизоти филмофарӣ ба майдони сабт ҳозир шуданд. иштирокчиёни саҳнаҳои умумӣ низ шурӯъ шудани корро интизор буданд. пас аз чанде наворбардорӣ саҳнаҳои кабудифурӯши қаҳрамони филм оғоз мегардад. дар ин қисмати филм ба ҳайати иҷрокунандагони нақшҳои марказӣ ҳунармандони нав зам мешаванд, аз ҷумла яке аз ситораҳои машҳури синамои рус Сургулат Загучи. ӯ дар ин лоиҳа нақши фурӯшандаеро иҷро мекунад ки барои рушди фаъолияти қаҳрамони асосӣ замина мегузорад. Держись меня, не пропадешь.
вся бригада у вас молодцы, дружно, спокойно, без нервотрепки. Пожалуйста, без всяких вот этих вот там звездных переживаний и болезней. В общем, дай бог вашему фильму больших экранов. Режиссер у вас очень толковый, молодец. У него очень четкое понимание того, что он делает. И, видимо, последующие фильмы, и наверняка те, которые он уже снимал, достойны большого внимания. И то, что будет впереди у него очень большое будущее. И дай бог ему хороших сценариев, фильмов и актеров. Муҳиддин яке аз ҳамон бачаҳое аст ки ҳамин мақсади филма туре аст. Мисол ҳамон одамое ки орзу дораду худованд талант додагиҳо, не ки якчанд барёра ёки возможност нест ки шароит нест ки ҳамин худаша дунё ба нишон додан тавонад. Яке аз ҳамон одамо ҳастанд Муҳиддин. برای همین کنه که از شما میبینید این تقدیر من نیست، این تقدیر میلیون من بر این فرزندها هست و ممکن تاجیک است و ممکن ازبک و ممکن قزاق و ممکن مالدوانه و صرف نظر که باشد. موافق قصه مهنت صادقانه سیدمراد давлатовро ба назар гирифта роҳбарияти бозори преображенский ба ӯ вазифаи маъмурро пешниҳод менамояд, яъне пайдо шудани мудири бозор саҳифаи тозаеро дар зиндагии қаҳрамони асосии филм боз мекунад. барои иҷрои нақши мазкур ҳунарманди мумтози рус Александр Песков даъват гардид ки ҳузури ӯ дар ин лоиҳа ҳашамати филмро боз ҳам бештар намуд. Шашлык, говорю, любишь? Давай зайдем, шашлыка поедим. ёдовар мешавем ки давоми фаъолият Песков дар зиёда аз 100 филм нақшҳои гуногун офаридааст ва иҷрои нақш дар лоиҳаи аз миллион яке аввалин ҳамкории ӯ бо синамогарони тоҷик гардид. ҳамкорие ки бо саҳми эшон як марҳилаи муҳими достони қаҳрамони асосии филм рӯи экран бароварда мешавад. Он наставник, наверное, для многих людей, которые в своей жизни могут брать с него пример. Ну а я играю одного из персонажей, который попадается на его жизненном пути. Начальник рынка московского, который его приветил, в какой-то степени доверил ему определенные рычаги управления этим рынком. Надеюсь, ты все-таки сможешь организовать работу. Главное, что ты умеешь работать с людьми. Главное, чтобы ты наладил общение с людьми, чтобы все получали одинаково. номи кино яке аз миллион ҳамин аст ки агар ки аз миллион як ҳамин фоиз шумо ба шанс пайдо шад, аз миллион як ҳамона шумо бояд истифода кардана ёд гиред. ман намегӯям ки аз 100 дар як, аз миллион як фоиз бошад, агар шумо бояд ҳава истифода кунед. сарфи назар ки шумо 999 000 шанс надоред, не ки 1% доред. кор дар таҳияи филми аз миллион яке то ҳадде ҷиддӣ буд ки ҳатто иштирокчони саҳнаҳои умумӣ тасодуфӣ интихоб намешуданд. яъне барои харидорон ва фурӯшандаҳое ки мо дар ҷараёни филм мебинем ин аввалин лоиҳа нест, аммо ин аввалин ҳамкорӣ бо синамогарони тоҷик аст. Вы нам очень понравились, очень-очень. И мы вам благодарны за то, что вы позвали нас к себе. Нам очень приятно. Спасибо вам большое. Нам очень понравилась съемочная группа. Вы замечательные. Мы еще хотим сниматься, так что приглашайте. От вашей съемочной группы очень хороший позитив получили, очень приятные люди, очень доброжелательные люди. Желаю вам всего хорошего, чтобы у вас дальше было очень много фильмов, в которых мы тоже бы поучаствовали. И всего вам хорошего. Приезжайте в Москву, снимайте побольше, давайте работу москвичам. Мы будем только рады, только на позитиве. Чем больше проектов, тем лучше киношному люду. бо ҳамин таассуротҳои ширин ва таманиётҳои нек наворбардорӣ барои як рӯзи дигар хотима ёфт. аммо субҳи рӯзи 23 октябр на ҳама бо табъи болида аз хоб бархостанд. чунин эътирози наворбардори филм Наврӯз Саидов барои он аст ки чашми рӯз накафида онҳо ба роҳ баромаданд.
خیلی کار خیلی وقت می‌خوایم طبیعت کار به کار دام اگر ما نیم ساعت 20 دقیقه دیر می‌برمادیم 3 ساعت در راه در پروبکا می‌موندیم یک روز کاریمون تمام ساعتی 11 شب رفتگی بودیم علاقه 5 سحر برآمدیم راه اومدیم روز نشده باید صحنه ثبت کنیم جان اختیار در عذاب جان گروه در عذاب برای آنکه یک کادری خوب شود گروه علاقه 2 ماه می شود که شب روز به یگان استراحت و به یگان راحت کار کرده شده است ҳатто субҳона накарда бачаҳо ба кор оғоз намуданд. Барои шикамфиребӣ бошад, фақат як бурда нон кифоя буд. То омадани фурӯшандаҳою харидорон аксар саҳнаҳои филм наворбардорӣ шуданд. дар саҳнаҳои умумӣ нафарони дирӯзаро низ ба кор бурдан мумкин набуд. ҳатто як либосро 2 нафар дар масофка ба тан намекарданд, яъне ҳар як нуқта байнобат гирифта мешуд. пас аз чанде фурӯшандаҳо сари кор шуданд ва наворбардорӣ то шом идома ёфт. дар ин қисмати филм барои иҷрои яке аз нақшҳои дигар ҳунарманди ӯзбекистонӣ Анзор Камариддинов ҷалб гардид. Я играю экспедитором-водителем. Ну, роль такая, можно сказать, не хитрая, просто человек хочет, как бы, наверное, нажиться на неответственных товарах. И я желаю им дальнейшего процветания, чтобы у них все было хорошо и прекрасно. Во-первых, основателям этого проекта здоровья, счастья, долголетия, как говорится, всех благ на этом свете. чизе филмофарони аз субҳи содиқ то дами шаб бетанаффус кор кардаро аз ин садо дида бештар шод намекунад. Смена закончена. аммо ин интиҳо оғози боз як рӯзи пуртараддуд буд, аммо баъд аз 3 рӯз санаи 26 октябри соли 2019 тими сухтсинамо якҷо бо ҳаммаслакони русиягии худ ба яке аз майдонҳои сабти дигари филм ки дар вилояти Ростоки Россия қарор дошт сафар карданд. акведук ёдгории беназир ва мероси бузурги таърихии миллати рус ки сохти он ба асрҳои 17-18 рост меояд. ин макон наздики 10 километр дуртар аз маркази шаҳри Москва ҷойгир аст. дар ин ҷо якчанд саҳнаеро сабт карданд ки асосан дар онҳо қаҳрамони асосии филм ғарқи хаёлоти худ аст ва барои оғози як зиндагии нав тасмими ҷиддӣ мегирад. барои ҷолиб баромадани саҳнаҳо тайяргарон аз ҳар роҳу усул фаровон истифода мебурданд. сабт дар ин ҷо зиёд давом накард. аз ин рӯ пас аз нисфирӯзӣ гурӯҳи корӣ барои наворбардории дигар порчаҳои филм ба маркази шаҳри Москва баргаштанд. дар ин ҷо сабти саҳнаҳо дар боғи санъати музеон ва назди пули Қрим сурат гирифтанд, аммо кори асосӣ дар шабонгаҳ авҷ гирифт. дар дили шаб дар маркази шаҳри Москва гурӯҳи эҷодӣ бо истифода аз автомобили сабукрави тамғаи Волга саҳнаҳои таксиро ба навор мегирифтанд. нақши ронандаро бошад ҳунарманди театру кинои шаҳри Красноярски Федерасияи Россия Аким Бислимов иҷро менамояд. Это очень интересно. Впервые работаю на международном проекте. И дали возможность попробовать прокатиться на Волге. Я этого никогда не делал. И видите, ради проекта оставил усы. Я их не ношу. Ну вот, как-то так. Проекту желаю удачи. И пусть все получится.
برای سیامکار رفتی شده سازر با اختگیریم خودی هم کامری خودش زحمت زیاد کردگی و زوم کام زحمت خودش زیاد کردگی است و بیایم ناز گذارد و اکتورمو اینقدر ماشین ناز های نمیکنه لیکن خدا میگه و ما اینجوری دیگه رو استادیم تا اینکه ناز سیامکار بیاید. پас аз 2 рӯзи дигар филмофаронро калонтарин ва серхароҷоттарин майдони сабт дар Россия интизор буд – вокзали Қазон. сабти саҳнаҳои соли 1996 дар ин макон барои кулли филмофарон дар чунин як майдони калон мушкилиҳои зиёдеро пешрӯ гузошт. то ин дам дар ҳеҷ қисмати филм чунин теъдоди иштирокчиёни саҳнаҳои умумӣ ҷалб нагардида буданд. иловатан таъмини сару либос ба ҳар яки онҳо, истифодаи реквизит, ҷуздону борхалтаҳо ва дигар ҷузъиёт аз муҳимтарин масъалаҳое буданд ки набояд нодида гирифта мешуданд. шиору овезаҳои замони имрӯз аз чашм пинҳон карда мешуданд, зеро бинанда набояд фазои имрӯзаро дар навор эҳсос мекард. дар аксар ҳолатҳои дигар боридани борон ба тайягарон халал мерасонид, аммо ин сабти филмро манъ карда натавонист. ҳатто чашми ҳунармандони эпизодиву иштирокчиёни саҳнаҳои умумии филм низ аз чунин ранг гирифтани кор намепарид. Замечательная группа, замечательная, необыкновенные отношения к нам, актерам массовых сцен. И ребята все симпатичные, и очень нравится. И вот вы нам потом скажите, что это будет за фильм, обязательно посмотрим. хулас ҳамаи иштирокчиёни саҳнаҳои умумие ки мо бо онҳо ҳамсуҳбат шудем аз муносибати бо эҳтиромонаи тайягарони филм иштирок дар чунин як лоиҳаи байналмилалӣ хурсанд буданд ва аз чунин як имконияти барояшон фароҳам гардида меболиданд. хулас дар вокзали қазони шаҳри москва саҳнаҳои аз полисҳо пинҳон шудани қаҳрамони асосии филм, интизориҳои ӯ дар толор, кӯшиши ба хона баргаштан ва дигар ҳолатҳои вазнини зиндагии ӯро сабт намуданд ки барои ҳамаи ин филмофарон ҳамагӣ 10 соат вақт доштанд. дар ин 10 соат бояд 8 саҳнаи филмро мезадем ва худо ба шукр ин 8 саҳнаи филм сабт карда шуд. оз танҳо охирон кадр монда аст ки бояд вокзала адреси пулани амин вокзалро гирем ва тамом кунем. пас аз ин ҳамагӣ 4 рӯзи дигар наворбардории филми аз миллион яке дар шаҳри москва идома ёфт. аммо ин 4 рӯз омодагиҳои хеле зиёд дошт ки баъдан дар ин хусус қисса хоҳем кард. санаи 3 ноябри соли 2019 муаррифии китоби чӣ гуна бояд миллионер шуди қаҳрамони воқеи ин лоиҳа Саидмурод Давлатов дар хонаи китобҳои Москва доир гардид ки дар он нафарони зиёде иштирок доштанд. бо истифода аз ин фурсати муносиб чандин саҳнаҳои филми мазкур рӯи навор омаданд, яъне ҳамааш табиӣ сурат гирифт. на муаррифи китоб ва на мавзӯи тренинг махсус барои ин филм роҳандозӣ нашуданд. До центра не дойдет. У вас должно быть это причина. Почему вы это делаете? дар оғоз аз интихоби институти кӯҳшиносӣ ва металлургӣ воқеъ дар шаҳри Люберцы, вилояти Москав барои сабти аксар саҳнаҳои калидии филм гуфта будем. ҳамин тавр давоми чанд рӯзе ки наворбардорӣ дар дигар минтақаҳои Россия идома дошт, дар ин ҷо декоратсияҳои лозима сохта мешуданд, аз ҷумла маҳбас ва утоқи кории ректори донишкада. барои иҷрои нақши директори донишкадаи давлатии иқтисод ва тиҷорати Москва ки Саидмурод Давлатов онро хатм намудааст, ҳунарманди маъруфи синамои рус Сергей Ершов даъват гардид. Поздравляю! Теперь вы студент МАГЭ. Вступайте в приемную комиссию. Я распоряжусь, чтобы оформили ваши бумаги. Хорошо, спасибо. чун дигар ҳунармандони руси ба ин лоиҳа ҷалб гардида, Сергей Ершов низ бори аввал дар синамои тоҷик нақш меофарад. Надеюсь, что история, которая рассказана в этом фильме,
достигнет как бы сердец, души, ума людей и заставит также быть добрым к людям, также пробиваться в этой жизни. Жизнь сейчас нелегкая, сложная, вот. А здесь яркий пример человека, который, можно сказать, снизу достиг таких высот, благодаря своей целеустремленности, своей душевной как бы, теплоте вот, по отношению к людям. Потому что, как говорят, как мы к людям относимся, так они относятся и к нам. қисми дигари наворҳои филм дар саҳни институти кӯҳшиносӣ ва металлургӣ наворбардорӣ шуданд. Дар ин ҷо саҳнаҳоеро сабт карданд, ки се ҷавони авбош ба қаҳрамони асосии филм дар меафтанд ва кор то занозанӣ мерасад. нақшҳои авбошонро се нафар ҳунармандони рус, ки асосан дар нақшҳои эпизодӣ ҳунарнамоӣ мекунанд, иҷро намуданд. И ты не позволишь, что он тебе так рассказал. Мои впечатления первые было очень страшно, на самом деле, потому что первая роль. И я, честно, не ожидал такого вердикта, на самом деле, потому что просто позвонили, сказали то, что надо вот спасать. Очень круто, если честно. Действительно, прям понравилось. Были сцены, в которых я никогда еще не участвовал, плюс всегда новое знакомство, и все это огромное удовольствие, выброс больших эмоций. сабти ин саҳна ба осонӣ сурат нагирифт, хусусан ҳолати занозанӣ. Кароматло Қурбонов, ки шояд боре касеро бо мушт назадааст, аз уҳдаи ин кор ба осонӣ баромадан наметавонист. Начали. Еще не понял, что? Я сказал, что тут чутка. Стоп! Это, конечно... Снято. Молодцы. Стоп! Я сказал... Стоп! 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 Нет, опять детский. Стоп, брат. Если ты не пьешь, это твоя проблема. Мне нужен фильм. То, что я говорю, это не шутка. Вы понимаете меня? Хорошо? Надо бить. Эффективно надо бить. И эффективно надо падать. Со звуком. Все, уже время шуток прошло. дигар кор то ҷое расид, ки ҳама ҳарбу зар ба таври воқеӣ сурат мегирифт. Натурализм называется. аз тарафи дигар борони нобаҳангом ба сабти саҳнаи мазкур халал мерасонед, аммо ин коргардони филмро, ки гоҳо зери чатр ва гоҳо рӯи замин хобида ҳолатро мефаҳмонид, манъ кардан наметавонист. вобаста ба фаҳмишу ҷаҳони ҳунармандое ки дар майдони навори ту меояд, коргардон бояд методе дошта бошад. масалан, бо ин ҳунарманд бояд ҷиддӣ бошӣ, бо ин ҳунарманд бояд мулоим бошӣ, ин ҳунарманда бояд ҳатман нишон тӣ, бе ин намешавад, ин ҳунарманда бояд фаҳмонӣ. дар филм нишон медиҳанд, ки ҳангоми ҳарбу зарб авбошон шишаи шаробро дар пои Кароматулло майда мекунанд, аммо дар асл ҳангоми наворбардории ҳолати мазкур дар пои ҳунарманд воситаи эҳтиётӣ баста шуда буд. Шиша қади мезананд, шиша шикаф. Хоша нашикана, шиша шикаф. вақте ки шиша овардан рости гап аввал ман отказ кардам. Ман гуфтам пои мана шумо маи мекунед. Баъд ва ё фикр кардан аз таги поча чизе бастану задан ки зарбааш камтар расад. ба ҳамин хотир яъне ки ҳамин хел не ки чеҳра бояд ҳақиқӣ бошад. Ҳама бозӣ кардем. Ҳамин хел сурат гирифт дар асл. билохира пас аз машаққатҳои зиёд саҳнаи мазкур рӯи навор омад, аммо мушкили дигар фирор аз полисҳо буд.
بهت کادر دشواره به خاطر اینکه در بین دو ماشین دویدن در کار. یعنی که به همون سرعت ماشین دویدن در کار و هوا بارون است. دوستان بهت دشوار است. рӯзи дигар аниқтараш 5 ноябри соли 2019 сабти филм аз саҳнаи кӯшиши шабро рӯз кардани қаҳрамон дар зери зинаҳои даромадгоҳи бинои институти кӯҳшиносӣ ва металлургӣ шурӯъ гардид. аммо ҳангоми тамошои филм мо гумон мекунем ки саҳнаи мазкур дар бинои истиқоматӣ сабт шудааст. нақши сокини муваққати биноро собиқ шаҳрванди душанбе Лилия Николаевна иҷро намуд. Что тебе здесь? Общежитие, что ли? Давай, я кому говорю? Сейчас милицию позову. Это уже говорит о том, что кино, конечно, возродится, оно будет. Вот. И, во всяком случае, надежды терять никогда не нужно, надо к этому стремиться. И тогда все будет, и, я думаю, будет прекрасно кино, и не хуже, чем было раньше. Потому что в свое время этот фильм очень славился своими картинами, своим производством. Поэтому будем надеяться, что все встанет на свои хорошие рельсы. На месте. Прямо. пас аз ин сабти саҳнаҳо дар дигар майдони наборбардорӣ аниқтараш маҳбасхона ҷараён гирифт. барои иҷрои нақшҳо дар ин қисмати филм ҳунарманди маъруфи синамои рус Михаил Гаревой ва чанде аз бозингарони саҳнаҳои умумӣ даъват гардиданд. михаил Гаревой дар ин лоиҳа образи маҳбусеро иҷро менамояд ки бинобар ноадолатиҳои давр маротибаи 4 ба зиндон меафтад ва бори аввал бо чунин нафар вомехӯрад, яъне нафаре ки зиндагӣ барои ӯ тасодуфӣ нест ва одаму одамгарӣ барояш аз ҳама чиз дида болотар аст. У меня один съемочный день, я очень рад, что вы меня позвали, потому что достаточно сложную задачу поставлена. У меня монолог сложный, чувственный, а я люблю задачи сложные. Вот, режиссер толковый человек, знает, что хочет, это прекрасно. Мало того, он сказал, что он вообще помнит все дубли, то есть это очень круто, это особый дар. Вот, кроме того, у меня много разного международного кино, я в разных странах снимался, а в Таджикистане еще нет. Вот таджикского кино у меня пока не было, теперь есть. Вот так. Так что в моем послужном списке появилась еще одна страна, с которой я работал. маъз дар ҳамин қисмати филм қадбаландтарин ҳунарманд дар лоиҳаи аз миллион яке нақшофарӣ менамояд. баландии қадди Андрей Кулаков иҷрокунандаи нақши яке аз маҳбусон 2 метру 10 сантиметр буда зиёда аз 100 килограмм вазн дорад. Кулаков асосан ҳунарманди саҳнаҳои умумист ва бо ин тану туш дар филмҳои зиёде ҳунарнамоӣ кардааст. Мне все очень понравилось, спасибо, что пригласили. Вот, был актер такой знаменитый, Михаил Гаревой. Не ожидал, что его увижу. И остальные актеры тоже молодцы, очень хорошо сыграли. Вот. На себе тоже могу сказать, что более-менее, наверное, нормально. Вот. Не скажу, что прям супер-пупер. Ну, нормально. Вот. Ну, если все, фильм ваш выйдет, тоже покажут, может, еще когда-нибудь куда-нибудь пригласите. Это самое лучшее наша гостиница. 7 ноябри соли 2019 сабти аксар саҳнаҳои дигар дар меҳмонхонаи Космос сурат гирифт. дар ин ҷо якбора 2 давраро ба навор гирифтанд, солҳои 2000 ва замони имрӯзаро. чунин ҷобаҷогузори саҳнаҳо ва интихоби маконҳои сабт пурра дар асоси зиндагии воқеии Саидмурод Давлатов сурат гирифт. яъне ӯ дар ҷавонӣ бо муаллимаи худ Александра Залина ки нақши мазкурро дар филм ҳунарпешаи театру синамои Қирғизистон Татьяна Горобченко иҷро мекунад, дар ҳамин меҳмонхона қарор дошт ва то як ҳисси шаб ба тамрини нутқ машғул мешуданд. Карл у Клары украл кораллы, а Клара у Карла украла кларнет. Если бы Карл у Клары не крал кораллы, то и Клара у Карла не крала кларнет.
нақши александра залина дар зиндагии қаҳрамони воқеи филм ниҳоят бузург аст. маъз ана ҳамин нафар аз як муҳоҷирбачаи тоҷик Саидмурод Давлатовро сохт. яъне ҳамаи ҳунармандон дар ин достон прототипи худро доранд. Как вы думаете, у вас много общего с вашей героиней? Возможно, черты характера, да, очень схожи. И я смогла с ней пообщаться только однажды, один день мы вместе провели. Но как мне рассказал Саидмурод Давлатов, что я очень на нее похожа и внешне, и внутренние какие-то качества у нас схожие есть. бо ҳамин наворбардории филм дар Россия хотима ёфт, аммо ин ҳанӯз анҷоми кор набуд. тибқи нақша ду саҳнаи дигари филм ки дар хатти сюжа мавқеи калидӣ доранд, бояд ҳангоми боридани барф сабт мешуданд. яъне саҳнаҳои дохили қутӣ дар зери барф шабру рӯз кардани қаҳрамони филм ва нишастану гирья кардани ӯ дар нишастгоҳи пули Қрим, воқеъ дар дарёи Москва. лекин аз сабаби наборидани барф дар вақти лозима таҳиягарон маҷбур шуданд ки пас аз як соли дигар, аниқтараш моҳи январи соли 2020 бори дуввум ба Россия сафар намоянд. дар дуввум сафар хушбахтона барф борид. ҳарчанд муваққатӣ буд, аммо дар ҳар сурат борид. лекин мутаассифона Кароматулло Қурбонов дар сабти ин саҳна ҳеҷ гирья карда наметавонист. ӯ бояд мурданивор гирья кунад, барои он ки гушна аст, гурусна аст, барои он ки ҳеҷ умеди фардош нест, намедонад ки чӣ кор кунад. дар Москав аст, бехонаву бедар аст, бекас аст, бепул аст, раҳгиро надорад барои баргаштан, танҳо аст. бояд мурданивор болои харак нишаста гирья кунад ва худоя зора кунад ки ба ӯ раҳ нишон диҳад. чӣ гуна ин гуна вазъият дар ин вазъият нагиристан мумкин аст? Веди меня по праведному пути. аммо Кароматулло барои гирья кардан сабаби аз ин ҳам ҷиддитар дошт. дар ин саҳна мушкилиҳои шахсӣ ва ҳаёти пуртазоди қаҳрамонаш ба ҳам омада вулқони ашкро дар синаи ӯ бедор намуд. чанд моҳ пеш аз сабти филм ки ман фарзанди худа аз даст дода будам, маҳз дар бораи ҳамун фикр кардам ва ҳамун мана водор кард ки ашкҳои ман биёяд. ман дар бораи ҳамин чӣ фикр кардам. вақте ки ман ба режиссёр гуфт ки ту як ҳаёти аз ҳама душвортарини худата фикр кун, ҳаёте ки ту бисёр душвор азоб кашиди, ин барои ту кӯмак мекунад. ҳозирам вақте ки агар ки ба ҳамин наздиктарои ҳамин Киевский вокзал гузарам, ман вақт ҷудо карда мерам мешинам ба ин скамейка. чӣ ба ки хоҳ бовар кунед, ҳозирам ҳар боре ки мерам мешинам ба ин скамейка, ман ба дарони худ фурӯ меравам. ба дарони худ фурӯ рафта бо як чизе ман худамба дигар мекунам, як чизи дигара инкишоф мекунам худамба, кашф мекунам худамба, як чизе ки намешунохтам. ин чизе ки аз дарун бо пайдо мешавад, бо мебинам ки ман ба қувват метиҳад. дигар саҳнаи мураккаби филм сипарӣ кардани шаб дар зери барф дохили қутии картон буд ки ҳамаи ин мушкилиҳоро Саидмурод Давлатов дар зиндагӣ ба таври воқеӣ пушти сар намудааст. сабти ин ҳолат низ барои филмофарон осон наафтод, хусусан барои иҷрокунандаи нақши асосӣ. Кароматулло Қурбонов қоил аст ки дар тамоми рафти филм ин барои ӯ мураккабтарин саҳна ба ҳисоб меравад. ман бисёр дар он филм хунук хӯрдам, бовар мекунед. ҳатто то он дараҷаи хунук хӯрдам ки дасту почам мана итоат намекард, гӯш намекардам. барои чӣ? барое ки ҳамин барфа гирифта дарони либоси ман ворид кардан, аз дарони либосам ворид кардан ки ман дар ҳақиқат хунукия ҳис кунам. ай пуштам ворид кардан, ай пеш ворид кардан. барои ман аз ҳама, барои вақте ки ман ҳамун филма мебинам, бадани ман чӣ хел мешавад, ҳатто ашк қариб аз чашмон мебиёяд. як аз вақте ки ҳамун масалан реклама ба мондагиана, ҳамун филма вақте ки ман мебинам, ҳамун саҳнаё ки ҳамун саҳна як кас нақл мекунад, ман аллакай ҳис мекунам ки дар ҳамун саҳна ҳастам. бадан чизе ҳис мекунад. дар ин сардӣ сабт кардани саҳнаҳо, ҷонфидои ҳунармандон барои хуб баромадани нақшҳо фақат ва фақат
барои он буд ки шумо роҳат филми хуберо тамошо кунед, аммо барои анҷом вақт ҳоло хеле зиёд аст. Дар пеш тими сухтинаморо наборбардорӣ дар чанд кишвари дигари олам аз ҷумла Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон, Украина ва Амрико интизор буд. ҳамин тавр санаи 9 ноябри соли 2019 филмофарони мо барои идомаи наборбардорӣ ҷониби Қазоқистон раҳсипор шуданд. мо низ дар ҳамин ҷо бо шумову таҳиягарони филм хайру хуш мекунем. То дидор дар Қазоқистон.